салом бинандагони азиз, барномаи ахбори озодӣ бо хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон тақдиматон мешавад. Ман Шалои Хоҷа бо шумо ҳастам ва нахуст ба сархати мавзӯи имрӯз 1 март таваҷҷӯҳ намоед. дар пайи ҳабси муовини ҳизби социал-демократи Тоҷикистон як писараш ба пардохти ҷарима муваззаф шуда, фарзанди дигараш ба 6 соли зиндон маҳкум гардид. интиқоли садҳо килограмм тилои қочоқи аз Афғонистон тариқи Тоҷикистон ба Имороти Муттаҳидаи Араб. парвандаи 9 нафарро дар ин замина додгоҳи олии Тоҷикистон баррасӣ хоҳад кард. ва маркази пиряхшиносии Тоҷикистон мегӯяд, ки суръати обшавии пиряхҳо дар болооби рудхонаҳои кишвар афзоиш ёфтааст. додгоҳи шаҳри Ҳисор Шайх Ризоев Писари Маҳмурод Одинаев муовини зиндонишудаи ҳизби социал-демократи Тоҷикистонро ба 6 соли маҳбас маҳкум кардааст. додгоҳ Ризоевро дар авбошӣ ва талоши таҷовуз ба номус айбдор кард. аммо пайвандони Шайх Ризоев қарори додгоҳро нодуруст хонда, гуфтанд фарзанди онҳо бегуноҳ аст ва ба хотири падараш зиндонӣ шудааст. Маҳмурод Одинаев моҳи пеш ба 14 соли зиндон ва писари дигараш Ҳабибулло Ризоев ба пардохти 58 000 сомони ҷарима муваззаф шуд. Мулраҷаб Юсуфӣ бо тафсилоти бештар. ҳукми додгоҳи шаҳри Ҳисор дар бораи маҳкум кардани шайх Муслиҳиддин Ризоев рӯзи 25 феврал содир шудааст, аммо масъулини додгоҳ танҳо рӯзи 1 март содир шудани қарорро тасдиқ карданд. як масъули додгоҳи шаҳри Ҳисор дар суҳбат ба радиои Озодӣ гуфт, шайх Ризоев бар асоси моддаи 237 қисми 2 яъне авбошӣ ва 32138 яъне суиқасди таҷовуз ба номус ба 6 соли зиндон маҳкум шудааст. наздикони шайх Ризоев гуфтанд ҳукми додгоҳро қабул надоранд, чун фарзанди онҳо бегуноҳ аст ва ба хотири падараш боздошту зиндонӣ шудааст. меҳринигор Ризоева модари шайх Ризоев ҳафтаи гузашта ба радиои Озодӣ гуфта буд, ҳатто онҳоро ба толори мурофиа роҳ надоданд. масъулини додгоҳи шаҳри Ҳисор ва дигар мақомоти расмӣ дар бораи ҷузъиёти парвандаи шайх Ризоев шарҳе надоданд. аз ҷумла маълум нест, ки бар асоси кадом далелҳо Ризоев ба қасди таҷовуз ба номус муттаҳам шуд. пештар вазорати корҳои дохилӣ гуфта буд, Ризоев ба авбошӣ муттаҳам мешавад. қазияи шайх Ризоев моҳи октябри соли гузашта оғоз шуд. Маҳмурод Одинаев падари шайх Муслиҳиддин ва муовини раиси ҳизби социал-демократ он вақт гуфта буд, писараш ронандаи такси аст ва ӯро дар назди як тарабхона дар Ҳисор задаанд. вазорати корҳои дохилӣ дар оғоз гуфта буд, шайх Муслиҳиддин Ризоев ҷароҳати сабуки ҷисмонӣ бардошта дар робита ба ин ҳодиса бар асоси моддаи 237 қисми 2 ё авбошӣ парванда кушода шудааст. вале як моҳи баъд вазорати корҳои дохилӣ худи Ризоевро дар сар задани ҳодиса муттаҳам карда гуфта буд, алайҳи ӯ бо иттиҳоми авбошӣ парванда кушодаанд. меҳринигор Ризоева модари шайх Муслиҳиддин Ризоев мегӯяд, писараш дар оғоз ҳамчун ҷабрдида сабт шуда буд, аммо баъди фирори падараш ӯро боздошт ва алайҳаш парванда боз карданд. мақомот ба ин назар посух надоданд, аммо дар наворе ки вазорати корҳои дохилӣ нашр кард, шайх Ризоев мегӯяд духтареро ба хотири надодани роҳгиро як мушт задааст. наздикони шайх Ризоев гуфтанд, ӯ дар зери шиканҷа ин чизро гуфтааст. шайх Ризоев дар ҳоле ба 6 соли зиндон маҳкум мешавад, ки 1 моҳи пеш падари ӯ Маҳмурод Одинаев бо иттиҳоми авбошӣ ва даъват ба сарнагунии ҳокимият ба 14 соли зиндон маҳкум шуд. Ҳабибулло Ризоев писари дигари Маҳмурод Одинаев низ бо иттиҳоми авбошӣ аз сӯи додгоҳ 58 000 сомонӣ ҷарима шудааст, аммо Маҳмурод Одинаев ва пайвандонаш ҳукми додгоҳро қабул надоранд ва онро ноодилона гуфтанд. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред. дӯститони кулли Тоҷикистон парвандаи 9 нафарро бо иттиҳоми даст доштан дар қочоқи 90 кило тило ва 15 миллион доллар барои баррасӣ ба додгоҳи олии Тоҷикистон фиристодааст. ин афрод миёнаҳои моҳи ноябр дар фурудгоҳи Душанбе боздошт шуданд. ҳамкорам Мирзонабӣ Холиқзод мавзӯъро пайгирӣ кардааст ва ҳоло бо мо дар студия аст. дуруд бар шумо. хуб, ин афроде ки боздошт шуданд киҳо ҳастанд ва чӣ нақше дар қочоқи тило ва пул доранд? бале шало, дар додгоҳи олии Тоҷикистон рӯзи 1 март
تصدیق کردند که پرونده آخر هفته گذشته وارد شده است و بررسیش هم آغاز شده است. به مقامات در میان 9 نفر گمانبر شهروندان افغانستان، کارمندان خدمات گمرک، فرودگاه تاجیکستان و وزارت کارهای داخلی تاجیکستان شامل هستند. آنها به گفته همصحبتان رادیو آزادی صلاحیت‌های خود را درست اجرا نکردند و در قاچاق دست داشتند. همصحبتان رادیو آزادی با تکیه به گفته‌های گمانبران میگویند که بار اول نبوده است که این گروه از این مسیر به هدف انتقال قاچاق استفاده کرده باشند. آنها به تفتیشات شهادت دادند که از 4 سپتامبر تا 14 نوامبر در 36 حالت 1 تانه و 200 کیلو تیلو و 112 میلیون دلار را از افغانستان طریق تاجیکستان به امارات متحده عرب انتقال دادند. همصحبتان رادیو آزادی گفتند که این گروه از جانب کارمندان دادستانی کلی تاجیکستان بازداشت شدند. هرچند آنها نسبت به قاچاق 1200 کیلو طلا و 112 میلیون دلار نشانداد دادند، ولی مقامات میگویند پرونده از روی دلیل 90 کیلو طلا و 15 میلیون دلار بررسی می شود که تمام دلیل‌هایش روی دست بوده است. در دادستانی کلی تاجیکستان نیز انجام تفتیش بخش اساسی پرونده و ارسال آن به دادگاه عالی را تصدیق کردند. بعضی از رسانه‌های افغانستان گفتند که 90 کیلو تیلو و میلیون‌ها دلاری که در تاجیکستان کشف و مصادره شده است به میرزا کتوزای معاون اول رئیس پارلمان افغانستان تعلق دارد. مقامات تاجیک به صویب این دورایی‌ها اولیو اشاره کردند یا نه؟ ببینید، مقامات تاجیک از رهبری به گفته آنها شبکه قاچاق پولوتیلا نام نبردند و گفتند که در این زمینه با مقامات افغانستان همکاری دارند. اما ربط داشتن اموال مصادره شده به میرزا کتوزای را هیچ مقام تاجیک رد هم نکرد و تصدیق هم نکرده است. حالا تنها خبری تلویزیون یکی افغانستان را داریم که شام 27 فوریه در گزارش با تکیه به منبع‌های خود گفت که کتوزای تلاش دارد که روی این موضوع سرپوش بگذارد. حالا اینکه مقامدار افغان با گروهی از همکاران خود در تاجیکستان قرار دارد و همکاران ما امکان یافتند که با او صحبت کنند. و میرزا کتوزای معاون رئیس پارلمان افغانستان در واکنش به این ادعای رسانه‌های کشورش گفت که کلی خبرها در این باره که چنین کار را به من مربوط می‌دانند دروغ است، اما روشن نگفت که چرا محض نام او در این قضیه گره خورده است. فهمم. تشکر برای صحبت. سروازیر اسرائیل بنیامین نتانیاهو میگوید مسئولیت حمله به کشتی اسرائیلی در خلیج عمان به دوش ایران است. تهران دست داشتن در این حمله رو که هفته گذشته به وقوع پیوسته است رد میکند. روز 1 مارس در صحبت با رادیوی کان نتانیاهو در این باره تفصیلات داده افزود برای ختم این گونه فعالیت ها تلاش میکند. سخنگوی وزارت کارهای خارجی ایران به طور قاطعانه ابراز داشت که کشورش در حمله به کشتی بربر هیچ نقشی ندارد. 25 فوریه کشتی اسرائیلی MV هلیوس ری هنگام حرکت از بندر دمام عربستان سعودی به سنگاپور منفجر شد. مالک کشتی اظهار نمود که ترکیش تلفات جانی به بار نآورد، ولی 2 سوراخی 1.5 متری در تن آن پیدا شدند. فعلا کشتی در بندر دوبای لنگر زده است و برای آموزش وضع آن متخصصان اسرائیلی به امارات متحده عرب سفر کردند. تخمین می شود که ایران و یا همپیمانهایش مسئول حمله های سالهای اخیر در گلوگوی استراتژی هرمز می باشند. در ماه می سال 2019 2 کشتی نفترسان ایران مورد حمله قرار گرفته بودند. آن زمان هم ایران دست داشتن در این حمله ها را رد کرده بود. روز یکشنبه مقامات میانمار بر ضد اعتراضگران آتش گشوده کمش 18 کس را به هلاکت رسانده و 10 نفر دیگر را مجروح نمودند. در دوام چند هفته ای که اعتراضها بر مقابل تبادلات نظامی جریان دارند، 28 فوریه روزی از همه پرقربانی به شمار می رود. 1 فوریه نظامیان میانمار رهبر حکومت اون سان سوچی و یکی از مقامداران بلندپایه را
боздошт намуда онҳоро бо тақаллуб дар интихоботи моҳи ноябр муттаҳам карданд. аз он рӯз ба ин тараф дар Мянмар эътирозҳои мардумӣ идома доранд ва ҷомеаи байналмилалӣ табодулоти низомиро маҳкум кардааст. тибқи ахбори расида имрӯз ҳам эътирозҳо ва таъқиби эътирозгарон ҷой доштааст. бармегардем ба хабарҳои Тоҷикистон. ҳарчанд боридани барф ва сардиҳои шадид дар рӯзҳои ахири моҳи феврал кишоварзонро дар Тоҷикистон дар ғафлат гузошт, аммо зоҳиран натавонист хатари камобӣ дар тобистони имсоларо бартараф созад. ҳавошиносон ва коршиносони тоҷик мегӯянд, ки ҳаҷми захираҳои барф дар болооби рудхонаҳои бузурги кишвар дар муқоиса бо соли гузашта ба маротиб камтар шудааст. чунин вазъият метавонад ба тавлиди барқ ва кишоварзӣ беасар намонад. ҷузъиёт дар гузориши бароди суфӣ. аъзои экспедитсияи ахири маркази пиряхшиносии академияи илмҳои тоҷикистон дар саргаҳи рудхонаи варзоб ду истгоҳи обу ҳавосанҷӣ насб карданд, ки маълумоти дақиқи боришот ва захираи барфро ба ихтиёри донишмандони ин марказ ироа мекунад. ин экспедитсия нимаи дуюми моҳи феврал анҷом шудааст. ҳадафи аслии ин экспедитсия омӯзиши сатҳи қабати захираи барф дар саргаҳи рудхонаи варзоб будааст. боришот хеле кам шудааст. масалан солҳои 2019 ва 2020 қариби 45 то 55% боришот камтар шудааст ва обнокӣ албатта кам шудааст. ҳозир мисол дар болоби дарёи варзоб уман зимистон об кам мешавад, ҳамагӣ қабати об 30 сантиметрро ташкил мекунад, ки хеле кам аст. маркази пиряхшиносии академияи илмҳои тоҷикистон ҳар сол тақрибан 15 экспедитсияи омӯзиши қабати барф, боришот ва тамоюли обшавӣ ва ё захирашавии пиряхҳоро анҷом медиҳад. натиҷаи омӯзиши ин марказ ҳокист, ки раванди камборишӣ ва обшавии пиряхҳо дар ҳама кӯҳҳои манотиқи тоҷикистон ба мушоҳида мерасидааст. масалан соли 2020 ҳангоме ки дар болооби дарёи панҷ дар ҳавзаи дарёи қарокул мо қарор доштем ва таҳлилҳоро дар онҷо гузаронидем. дар давоми қариб 12-15 рӯз таҳлилҳо нишонданд, ки мисол ҳар сол моҳҳои июн, охири июн ва аввали июл онҳо дарёҳои мавсимӣ ҳастанд. дар онҳо об пайдо мешавад, об ҷорӣ мешавад ба кӯли қарокул. дар соли 2020 бошад дар моҳи август об пайдо шуд. дар онҳо август пайдо шуд, то охири август бо аз сабаби хунук шудан қариб дар аввали моҳи сентябр об аз онҷо аз байн рафт. ин нишон медиҳад, ки ҳам камборишид ва умуман хунук омадан ба обнокии дарёҳо хеле таъсири худро мерасонанд. таҳқиқоти чандинсолаи маркази пиряхшиносии академияи илмҳо нишон медиҳад, ки солҳои ахир суръати обшавии пиряхҳо дар болооби рудхонаҳои тоҷикистон афзоиш ёфтааст. масалан дар болооби дарёи сурхоб, дар қисми чапи дарёи сурхоб ин пиряхи барғилмас аст. ин аз калимаи туркӣ барғилмас, яъне рафтан хеле мушкил аст. мисол то соли 2010 ҳар сол як маротиба, то соли то 2000 ҳар 5-10 сол канда мешуд ва селҳои яқин дида мешуд. соли 2020 бошад 3 маротиба канда шуд, ки ин хавфи зиёдро ба миён меорад. коршиносони зистмуҳитӣ раванди обшавӣ бо суръати пиряхҳо, камборишӣ ва боришоти фавқулода аз мавсимро ба ҷараёни тағйирёбии иқлим марбут медонанд. ба қавли онҳо паёмади ин боиси коҳиши тавлидоти барқ, камбуди об дар бахши кишоварзӣ дар Тоҷикистон ва кишварҳои поёноби Осиёи марказӣ мешавад. агар арзишҳои илмиро дар инсан ба як низом дар таҳлил намоем, маълум мешавад, ки дар ҳудуди Тоҷикистон аз 47 километр кубӣ то 64 километр кубӣ об ташаккул меёбад. яъне аз ин маълум мешавад, ки дар Тоҷикистон ҳамин норасои об тадриҷан характери даврӣ дорад. мо мушкилоти мо дар он аст, ки вақте мо дар атрофи масоили об ҳарф мезанем, мо аз рӯи нишондаи 64 километр кубӣ ҳарф мезанем, вале соло мешавад, ки дар мо 47 километр кубӣ ҳосил мешавад. мақомоти ширкати барқи тоҷик пас аз чанд соли лағви маҳдудияти барқ дар моҳи январи соли ҷорӣ эълон кард, ки бо иллати камобӣ дар рудхонаҳо дар қаламрави кишвар маҳдудияти барқ дубора ҷорӣ мегардад. ҳанӯз ҳам ин маҳдудият идома дорад. ахиран раиси ҷумҳури Ӯзбекистон низ дар як ҳамоиши видеоӣ хабар додааст, ки соли ҷорӣ дар кишвараш таъминоти обрасонӣ барои парвариши зироатҳо 25% коҳиш хоҳад ёфт. обрасонӣ дар ин кишвар ба ҳаҷми об дар рудхонаҳои Тоҷикистон бастагӣ дорад, ки соли гузашта низ ба ин мушкил рӯбарӯ шуда буд.
دقیقه که در اختیار داشتیم و پایان میرسد و شما چون همیشه میتوانید اخباری از این بیشتر رو در سامانه رادیو آزادی زیر نشانی www.azodi.org بخونید و از آن فراموش نکنید. فردا شما رو با خبرهای تازه منتظریم. خود را احتیاط کنید و خدا نگهدار.